Ассалому алайкум бародаро, шумо дар канали дарси криптовалюта қарор дорем. Бародаро, агар ба шарти ки ягон дунен оз дан момент хайфда дар Тоҷикистон дакадемо бародаро, ин хеле проектае ки суме партой покупка продажа мекунем ки бародаро ячи фаромӯш накунем ки ин проект фундаментал надора, ягон ҷо дар савдо намешавад ки ин бозиро бордагия чӯкагия вообще непонятнее. $300 партофтам, бозӣ кардам, короче як рӯз $7 кор кардам, и примерно 2%. ба бародаро нигоҳ кунед интереснигиш дар чия ира. 2% мисол чӣ дора, 2% прибыл дорад дар як рӯз. Не ки бародаро, ма як чиз нафаҳмидам ки яхе одам мегӯянд ки ина проекта 1 сол шида, 2 сол шида, 5 моҳ 6 моҳ шида. Бародарои азиз, нигоҳ кунед, халқи тоҷик бо ами шумо фақат фреб мехӯрем, баъд агар шадаша бихӯрӣ уже дига ақиб гашта намешавад. Нигоҳ кунед, ма вақте ягон проекта бидорам, ма сразу чӣ кор мекунам, суме партовам, сума выводид мекунам. ма ина дина $300 партофтам, ина медроем, ина снимать, ина бародаро $150 заявка додам. $150 заявка додам бародаро. Ина занг задам, горячая линия. Ина занг не, просто нависондам, да. Нависондам горячая линияда. Горячая линия чӣ ҷавоб метамода бародаро, тамошо кунед. Озгуикна. Баъди хелаки бародаро, и разработчикои программа непонятне ҳастай, нестай, разработчики программа дора, надора. Баъди хелаки и проектҳо мешаванд скам шавад. Барои бисёр одамое ки мегӯянд ки аиҷа суми хушрӯ мегирӣ, бародаро, ман ҳисоб кардам 2% рӯзашда. 2% рӯзашда. Оз ман ишонтон бутам, горячая линияшонро нависондам. Оз ина загрузка нашидаест ки ишонтон бутам, чӣ нависонам, мега ки ай, гуфтам 16 соат ждат кардам, сум олиам наёмада. Гуфтанд ки то як ҳафтара, ай 24 соат то як ҳафтара ждат мекунӣ. Бародаро, ай 24 соат то як ҳафтара, ози халқи тоҷик ҳама ами бозида дуро месай. Накунед хатои, агар кадоме ки дар ин бозӣ уже буд, ина нигоҳ кун, бисёр одам мегӯянд ки ами даже проект худаш чӣ мега? Проект мега ки мо уже чанд моҳа дар ами ҷаем, ҳеҷ нест. Ина бародаро, нигоҳ кунед, қафо мерем, мега ки ай моҳи ноябр бозӣ пайдо шудагия, ай моҳи ноябра намедонам бародаро. Ина ай 25 январ проект сар додагия. Дар проект ина 32 000 подписчикай, не ки 32 000 подписчик, фақат 9700 9800 таиш шудагия. 10 000 ҳама ё накруткай бародаро. Ин проект худаш ҳами моҳи январда пайдо шудагия. Аз 5-6 моҳ, мумкин хай 3 моҳ, ира худо медонад ина чӣ хеле кардагиана. Не ки ин проекти рискования бародаро, проекти свежи дар бидорем ки оянда ягон развития дора. Ина ман нависондам, чӣ ҷавоб доданд, бо ки сервисшон гуфтам чӣ надорад, а конкретни хеле ҷавоб наметаҳад ки сума кай мезгарад, чӣ хеле мегӯяд ки чени ҳафтада мезгарад, 24 соат то 170 ё ки 180 соат. Бароям бародаро, чем халқи тоҷик ҳама хайп кесанд. Блогерҳо, шумо дар тем более бояд касаться кунад ки халқи худмонро ба ҷои шумо ягон роҳи соз ёд битен. Ҳама проекте ки уже чанд моҳ рафтеса, дар проект дохтесен халқа, оли агар сумошон бисӯза. Ман уже проектҳои дуромагим ки $1000-2000 барои ҳамаи проекти чия. Ман просто $300 партофтам барои проекта фаҳмиданаш. Нигоҳ кардам, проект ненадёжнее. Бароям бародаро,
аяқи бида процент садаки ина ма ина бадро эзи ина проект ина мардак биги 1% чанд қадар дар як рӯз мета. И проект ай моҳи ноябр усул пайдо шидаги қариб 30,000 бозингар дорад. ина кроссовкиша медури неҷида ина кроссовки чӣ хеле кроссовки уфад мехарӣ ина мехарӣ ина ҷида мефурӯшӣ чӣ мекунӣ мегардиву 10 рӯз пас месӯзан 1% як рӯзда метад. Тави чиш қипигам 9 рӯзда 10% метад. Басай и проект нафоида ҷура ина проект ма и проекта хай бисёр сумкати маънӣ надорад омадан. Ина $60-70 мепартои ина меҷиқи кнопкара гулят мекунӣ. Просто ма як бор видео снимат кардам. Видеои ма овоз надоштай. Ман нафаҳмидам, ман надидамаш. Ина ра мегардӣ, ина капаткеса монетара диди, ина метип нависонаги 4-5 ина. Бародаро ина проект бидро мефурад. Хеле чизо интереси неста, мефурад ки хеле бидро 10 минут бозӣ кунӣ. Оз бародар ишон метам проекта. Ман ҳамаи телефономда тип-топ дорум барояму. Ина проект биги Волкен. Ина барои яхе одамое ки мефаҳманд, намефаҳманд, намедонам. Ина бародар ина пишикча харидагиам. Пишикчаи легендар не, ами хелеш қариб $800 зиёдае. Фаҳмидин халқ. Бароям аяқиби ячи як хеле одамотон бовар ки медуроен ин проекти ки намефаҳмед, шумо даже намедонед биткоин чие, биткоин, эфириум, бинанс, BNB чие, чӣ нестай. Ягон чиз намефаҳмед, як проекта дидем дигар 2%, 3% як рӯз наметатон тап када медавен. Аю да ҳамун $100 дорид бовар ки $80 ягон чи бихар чем проекта дохтанда мисол барои оянда таки оянда мисол 3-4 сол пас ки ягон чи шид сразу чӣ кунӣ бидрои фоида бибини ягон сум. Агар хеле проекто временни, яъни проекта рисқи да боша, агар медури рисқи да набоша, давай кидати. Барои ҳамун халқи тоҷик биё ҳамун ақиби навс нашен. Кадоме ки фоида дидагиай гуфти ҳам фоидат набонен усни проекта бидроен тамом. Ай ҳама да кори хубиш ҳамиай. Барои бародаро бидроен ози чӣ кунен фоидат наи дирнаш бигирена ягон сумт набимонен бозӣ кунен. Мисол агар умед дошта бошен ки и долги срок мерава. Барои канала бародаро подписатсия кунен. Ягон хизмат боша ҳои бигин.